ассалому алайкум подписчики Колхозобод ТВ. ҳамватанони азиз, ба шумо як навигари хуб иншоалло бардони азиз. Падарко барои падару модару хирсако ҳастанд, гул, торт барои фарзанду бозича ҳама чизо ҳастанд бардони азиз. ҳозир видеоро тамошо кунед. Эксклюзивни видео меша худо хоҳад бардони азиз, видеоро тамошо кунед. Марҳамат, хирсако мере. рафтем бардони азиз. барои зодрӯзо барои падару модару зодрӯз мешава, родом бировардан мешава. Марҳамат ба мо муроҷиат кунед. дар рӯи экран рақамҳо ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кунед мешава. Колхозобод ТВ дар хизмати шумо. Марҳамат, тамошо кунед.